мақомоти тоҷик гуфтанд то ҳол ягон ҳолати марги маҳбусон бар асари бемории COVID-19 дар зиндонҳо сабт нашудааст. вазири адлияи тоҷикистон рӯзи 1 феврал дар нишасти матбуотии ин ниҳод ба хабарнигорон гуфт марги 11 маҳбуси фавтида аз бемории илтиҳоби шадиди шуш буд. тамоми қоидаҳо яъне истифодаи маҳлулҳои зидди сироятӣ, қоидаҳои беҳдоштӣ, аз ҷумла шумо медонед ки як мавриди муайян дидорбинӣ манъ шуда буд. ҳама инҳо барои он буд ки дар байни маҳбусон шумо медонед ки шароити нигоҳдории маҳбусон ҳоло ба дараҷаи стандартҳои баланд дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда нашудааст. лекин ба ин нигоҳ накарда мо ва роҳбарияти сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорат тамоми чораҳоро андештем ки ҳар қадар ҳадди имкон сироятшавии маҳбусон ба ин беморӣ камтар бошад. аммо бархе наздикони маҳбусон ба ин гуфтаҳои мақомот дар бораи набудани коронавирус дар зиндонҳо аз оғоз шубҳа доштанд. аз ҷумла пайвандони чанде аз зиндониён ба радиои озодӣ гуфта буданд наздиконашон дар маҳбас аз бемории монанд ба COVID-19 ранҷ мекашанд. аз ҷумла ҳамсари Ҳикматулло Сайфуллозода, узви зиндонии ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон Мамнӯи Наҳзати Исломӣ аз вазъи саломатии шавҳараш нигаронӣ карда буд. ӯ гуфта буд шавҳараш пас аз гирифторӣ ба коронавирус дар зиндон ҳоли хубе надорад. он кас аз ҳамин дарди дил, фишорбаландӣ азият кашида истодаанд. он кас барои ман гуфтанд ки ман ҳамин касали коронавирус шуда гузаштаам, тамоман беҳолам, вазиятам безеб, гуфта ҳамин хел вай карда. ман ҳоли дар ягон ҷо кор намекунам, барои ҳамин намедонам чӣ кор кунем. инҷо фарзандам аст, инҷо шавҳарам. иттилоъ дар бораи вазъи зиндонҳои Тоҷикистон дар шароити коронавирус асосан аз суҳбатҳои мақомот ва тамосҳои маҳбусон бо наздиконашон мерасид. наздикони зиндониён гуфта буданд баъд аз хуруҷи коронавирус дар кишвар хешовандонашон ҳамарӯза телефонӣ аз зиндон бо онҳо суҳбат мекунанд. онҳо аз он нигаронӣ мекарданд ки ҳатто наздиконашонро аз тести коронавирус нагузаронданд. аммо вазири адлия ин иддаоро рад кард. мавридҳое ки агар ягон шубҳа пайдо шуда бошад, албатта тест гирифта шудааст аз онҳо. вақте ки агар ягон пайдо шавад, ягон симптом мегӯянд. лекин дар ин хел мавридҳое ки мо масалан тестгирӣ дар ягон ҷои дигарам ин хел маҷбур набуд ки ҳама тест боранд. лекин дар мавридҳои пайдо шудани шубҳа ё ягон аломати беморӣ ҳатман тест гирифта шудааст. вазир ҳамчунин таъкид кард ки бо вуҷуди сабт нашудани ин беморӣ дар як моҳи охир дар Тоҷикистон ҳанӯз ҳам чораҳои беҳдоштӣ дар муассисаҳои ислоҳӣ риоя мешавад ва ин ба маънии аз хатар эмин мондан нест. дарёфти иттилои воқеӣ ва бетарафона аз дохили зиндонҳои Тоҷикистон имкон надорад, чун ҳеҷ созмони ҳомии ҳуқуқи башар ва ё салиби сурхи байналмилалӣ имкони боздид аз зиндонҳоро надоранд. коршиносони созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳам ки дар оғози моҳи май гуфтанд аз вазъи зиндонҳо ҳам дидан мекунанд, ба зиндон роҳ наёфтанд, вале ба гуфтаи ин созмон онҳо дастурамалеро дар заминаи бархурд бо COVID-19 дар зиндону боздоштгоҳҳо таҳия ва дар ихтиёри мақомоти тоҷик қарор доданд.